қиссаи ибратомӯзи духтаре ки падараш дар амният кор мекард. марде буд ки дар мақомотҳои баландпоя вазифаи баланде дошт ва як духтар дошт ки тез калон шуд. духтарак ба воя расид, қадамашро ба 18 монд, дар донишгоҳ супорид, 4 сол хонд. онҷо ҳама писарҳо аз падараш метарсиданд ва ҳатто ба духтар наздик намешуданд. духтар акнун баъди оне ки донишгоҳро хатм кард, падару модараш хостанд ки ӯро ба шавҳар диҳанд. хостгорҳо бисёр меомаданд. агар ба оилаи духтар писанд меомад, ба оилаи хостгорҳо писанд намеомад ё баръакс. агар ягон хостгор меомад ва духтарро маъқул мекард, падари ин духтар ки дар мақомотҳои болоӣ кор мекард, зуд ба коргаронаш фармон медод ки кӣ будани писарро маълум кунанд. яъне мекуфтанд ки ин писар кӣ бошад. хайр, одами калоншавандаро коргаронаш дар ҷояш кӣ будани писарро маълум мекарданд. аз ҳар куҷо мекуфтанд. як писараш мисол як хостгор меомад ки сигоркаш буд, дигариаш бо чанд духтар муносибат кардагӣ, ҳар рӯз хостгор меомад. падари духтар мегуфт ки домоди ман бояд намунавӣ бошад ва ба обрӯи оилаи мо мувофиқ бошад. дар охир як хостгоре омад ки писар намозхон, ба тақво ва ба ҳама талабот ҷавобгӯ буд. падари ин духтар боз ба коргаронаш фармон дод ки кӣ будани домодро муайян кунанд. домод қариб ки беайб будааст, лекин бародари домод бо ҷурми дуздӣ дар маҳбас будааст. ба ин хостгорҳо низ ҷавоби рад доданд. синни соли духтар ба 24 мерасид. охирон хостгор омад. падару модари духтар гуфтанд ки ояндаи ягон кас бехатогӣ нест. яъне дилхоҳ боғи зебои рӯи заминро агар бикобем, бекирму ифлосӣ намеёбем. ин бор ваъда доданд ки гузаштаи домодро намепурсанд. як домоди зебоӣ омад ва ба ҳама талабот ҷавобгӯ буд. дар хориҷа кор мекардааст. сурати домодро дида онҳо розӣ шуданд. яъне домод хондагӣ ва бо маълумот, хеле боақл ва пулдор. падари духтар ваъда дода буд ки гузаштаи домодҳоро ин бор намепурсад ва ба тақдир тан дода ба ин хостгорҳо розӣ шуд. тӯй хеле бо дабдаба гузашт ва духтарро низ ба хонаи домод гусел карданд. аз байн 1 моҳ гузашт. як рӯз духтар ба хонаи падару модар гирья карда меояд ва падару модар аз ӯ мепурсанд ки духтарам, ба ту чӣ шуд? духтар мегӯяд: падар, ман ба тақдир ва навиштаи пешониям тан додам, чунки ҳамаи домодҳоро санҷидем. падару модар ҳайрон шуданд ва пурсиданд: охир чӣ шуд? духтар гуфт: ман зани сеюми нафаре шудам ки аз ӯ фарзанд намешавад ва як дасти шаҳр шал аст, яъне кор намекунад. бинобар ҳамин обуначиёни азизи канали агар мо ними дунёро тай кунем, ҳар он чи дар тақдири мо бошад, ҳамонро мебинем. аз тақдир ҷои гурез нест. ба канали мо обуна шавед ва аз қиссаҳои оянда бехабар намонед.